салом алейкум ашари левакан мардуми шариф тоҷикистон. Агар дар Средни Азия як шамоли сахшид сразу ба ном мухолиф тоҷик эфира болои эфир мекунад. Худо зад қаҳри худо аст. Мо дидесем дар территорияи США сухтор дар байни 3-4 рӯз 150 миллиард доллар. Худо 3-4 рӯзи дига сухтор давом медиҳад. Омин. Зарар дар Ғаза дар байни 1 соли чанд моҳ Израил овард зидди мардуми бегуноҳи Ғаза бо фармони США ки имрӯз Худо ҷӯзахта ишоншон дод. Дар рӯи экран дидесем акса территорияи Ғаза ва территорияи сухторе ки имрӯз дар территорияи США аст. Як фикре кунед ва минени хутона комментария намоясед. Ман дар ҳар як видеом муҳтоҷи комментарияи шумо ҳастам. дӯстони азиз, ман дар лайк дар кор нест. Ман кӯшиш кардам ки на самом деле кистан пишти парда ба ном мухолифи тоҷик. барои чи имрӯз ба ном мухолифи тоҷик як бор барои сухтори США гап намезанад. имрӯз 3-4 бесаводи ба ном блогер бурмала гуфтанд ки бисёриёш фотошопай. дӯсти ростшон ай чап фарқ намекунад. неки хушона олӣ мегиранд. дар рӯи экран дидесем бо як клоуни дигаша 2 сол ман Израиля нобуд мекунам. А имрӯз хатишон круглый стол шид. зидди маҳдӣ анами хел ба ном мусулмоно бароца мебаранд. аёто наброред. ино динфурӯш ҳастанд. ранги ба ном мухолифи тоҷик. имина ман Ҳусейн Ашур ва Муҳаммад Иқбол Садриддинро дар назар дорам. ҳамаи иё и ба ном мухолифи тоҷик, и политикое ки дидесен дар рӯи экран, ҳамаи иё сагои США аст. ва ман умедам ки Туркия решаи НАТО аст. но худо мезанад политикои Туркияро. ба ном оппозитсияи тоҷик чива гап намезанед? як дарахт дар як хона як шаҳрванд чапаши тамом қаҳри худо аст. иқбол хай шумо номус надорем бибурем барои Ғаза гап занед.